ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали мо. имрӯз дар бозори Корвонем барои шумо дубойкои Пекин Хитой ангоркаша нишон метиҳем. ё ҳам ғавсан, ҳам пад наметан, аз 100% гарантӣ қадид. агар хеле бибинед шумо ҳам ғавсан, ҳам качсели. нархаш 300 сомон аст. нарх 300 сомон то размери 54 пуша. метавонед ки шумо занг бизанед, пуштиш ягон чиз надора, саркашак дора, ангорка меган ёра, ангорка. чандта расидка дора, ҳозира шуда як 6 намуд дорем расидка, 6 намуд расидкаш ҳастай. бо ай тараф наи савзакаш шумо марҳамат бинед. касе ки мегирад дубойкои Пекин, ина марҳамат ба дараҷаи оли нарх зуд. нархшон 300 сомонӣ. 300 сомон. ҳай бо касе ки айноми канали либостиви гап мезана, обязательно соз заказ кунем. мо ягон чиз дига арзон карда шумода метиҳем. ана он тарафда чиёшай расветкош обшики обши бигирем. агар 8 намуд расветкаш ҳаст, 8 намуд пака расветкаш ҳастай. ма барои чизе сёмка кам ки пад намезана, гарантӣ дод, соҳиб шуд гарантӣ дод ки ё пад наметан, вапше пад намезана. хане ҷада ҳастай бо ина 200 сомон ҳастай. ё мисол ё начос дора, бо ё начос дора. ина ёш 200 сомонӣ. ёш 200 сомон на ВТБ. ҳай ҷои оптовия бо касе ки айноми канали либостиви гап мезанед шумода бо арзонтар мешавад. инами ҳама ё каротки ғавсакан, каротки ғавсак. ина мишка дора мушастай. ина тарафда бо полни болода ҳамаи ҳамё расветкои ҳамёан. ина марҳамат бинед. ё 200 сомон чизе ки шумо экранда мебинед 200 сомон. 200 сомон. ана чизое ки шумо мебинед ина ё нархи ё 150 донада, ина ёш 150 сомон даста. ям ангорка. хай ҷоҷои оптовияй мисоли майҷа ай дуртар мегирим ози одамо камтар шаванд. ина ё бо камтарак айзону поёнам 200 сомон. ана ай бологиёш ма асноне барои ҳамин сиёмка кардистам. ина ё 300 сомон. 300 сомон аслан. ина борои новинка. новинкаи Пекин. ангорка двойка, ангорка двойка. агар хел бигирем ангоркаи двойка. касе ки каналда подписатсия кардаги нест, марҳамат подписатсия кунад. касе ки подписатсия кардаги бошад ҳамин видеои моро ба ёру шиносошон пазирица кунад. боқи сарбаланд обод бошем. видеоҳои ояндаи моро тамошо кунем. худоҳофиз. хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ин ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. кор дар ширкати Фибрилик. кор хеле осон ва қулай аст. обучения ва регистратсия бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст, шумо метавонед занг бизанед ва ё ба ватсапашон муроҷиат намоед. ба шумо барор муваффақият ва баракатро таманно мекунам. ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Фибрилик.